ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азизи, шумо блоки тоҷиконро тамошо кардаистод ва мо видеоҳои шавқовару муфидро эҷод хоҳем кард. имрӯз дар бораи яке аз қаҳрамонҳои тоҷик ки бениҳоят саҳми калон гузоштааст ба мардуми тоҷик, яъне дар тамоми шарқ исбот кардааст ки мардуми тоҷик яке аз қадимтарин халқҳои осиёи миёна ва ориёӣ мебошад. бале дӯстони азиз, ин шахс Бобоҷон Ғафуров мебошад. хизматҳои Бобоҷон Ғафуров аниқтар карда гӯям, масалан бо кӯмаки амалии ӯ гурӯҳи муаллифон бори аввал таърихи халқи тоҷикро дар 3 ҷилду 5 китоб навишта соли 1963-65 дар нашриёти наукаи Москва чоп намуданд. академик Бобоҷон Ғафуров муаллифи қариб 400 асару мақолаҳо оид ба таърихи халқи тоҷик ва таърихи умумиҷаҳонӣ мебошад, ки дар нашрияҳои гуногунӣ дунё чоп шудаанд. асарҳои ӯ бо забонҳои гуногун дар Деҳлӣ, Берлин, Рим, Теҳрон, Пекин, Афина, Кобул, Париж, Варшава ва ғайраҳо бо теъдоди зиёд ба таб расидаанд. яъне Ғафуров таърихи тоҷиконро ба ҳама давлатҳои барҷаста шинос намудааст. бо ташаббус ва зери таҳрири ӯ танҳо бо забони англисӣ қариб 30 асар дар мавзӯъҳои муҳими таърихи мамлакатҳои Шарқ нашр гардидаанд. профессор мактаби калон ва эътирофшудаи шарқшиносиро асос гузошт. дар байни осори вай китобҳои бисёр ҷилдаи чун китоби таърихи халқи тоҷик ва китоби тоҷикон ҷо мегиранд, ки ба тоҷикӣ ва русӣ мунташир шудаанд. Бобоҷон Ғафуров барои навиштани шоҳасари худ китоби тоҷиконро тақрибан зиёда аз 2000 сарчашмаҳои дохилӣ ва хориҷӣ ва мақолаҳои илмиро самаранок истифода кардааст. масалан ин китобро дар баробари шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ дидан мумкин аст, чун шиносномаи халқи тоҷик барои асрҳои оянда хизмат менамояд. академик Бобоҷон Ғафуров ягона олими тоҷик буд, ки ӯро чун сиёсатмандори варзида дар миқёси ҷаҳон, хусусан дар Шарқ хуб мешинохтанд. шоири машҳури Покистон Файз Аҳмад Файз соли 1978 қабри Ғафуровро зиёрат карда чунин гуфта буд: ин фарзанди бузурги тоҷик дар асл фарзанди бузургтарини Машриқ замин мебошад. ҳаминтар натиҷаи асосии заҳматҳои бисёрсолаи академик Бобоҷон Ғафуров дар соҳаҳои илм дар он аст, ки ӯ исбот намуд, ки халқи тоҷик қадимтарин халқи осиёи миёна ва ориёӣ мебошад. марди оқилу хирад дар ташаккули худшиносии миллии халқи тоҷик саҳми худро гузошт. Бобоҷон Ғафуров 31 декабри соли 1908 дар рӯстои Исфисор, ҳоло шаҳри Ғафурови вилояти Суғд ба дунё омад. дар ташаккули ӯ чун инсони комилу хоксор, ватандӯст, олими нуқтасанҷ, оилаи меҳнатдӯст, падараш Сангинов Ғафур деҳқон ва коргари роҳи оҳан ва хусусан модари маърифатпарвари ӯ шоира Розия Ғафуровна таъсири мусбӣ расониданд. фаъолияти илмии эҷодии Бобоҷон Ғафуров дар шароите оғоз гардид, ки дар афкори ҷамъияти бояд исбот мешуд, ки халқи тоҷик бо меҳнати шоёнаш дар тамаддун аз давраҳои қадим маълум ва машҳур аст. Бобоҷон Ғафуров қаҳрамони Тоҷикистон, арбоби сиёсии давлатӣ, муаррихи барҷаста, шарқшиноси машҳури тоҷик, доктори илмҳои таърихӣ, профессор, узви пайвастаи Академияи илмии Тоҷикистон, узви пайвастаи Академияи илмҳои иттиҳоди шӯравӣ, ходими хизмат нишондодаи илмии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. устод Бобоҷон Ғафуров 12 июли соли 1977 дар шаҳри Москва вафот кардааст. оромгоҳи устод бо қарори ҳукумати Тоҷикистон дар саҳни боғи ба номи Садриддин Айнӣ дар шаҳри Душанбе муқаррар шуда буд. бародарон, ин буд маълумот дар бораи яке аз қаҳрамонҳои Тоҷикистон. дар охир пайвандҳо мегузорем навор дар бораи бузургони тоҷик, то ки ҳар як тоҷик бузургони худро шиносад. бародарон, агар маълумоти мо ба шумо писанд омад, лайкро паш кунед ва обуна шуданро аз ёд набароред. сар баланду хона обод бошед.